Салом, ин барномаи ахбор аст ва бо шумо дар студияи Исматилла Абдуллоев шӯхӣ кардам, просто ва интрои ахбор буд. Имрӯз ба шумо тарзи монтаж кардам ба монанди нами чихеле ки ӯзмаро дар телевизор дистен, ба монанди ҳамин монтажа ёд метавон ба программаи KineMaster бо телефони Android. Рафтем. Чихеле гуфтем видеоро ба программаи KineMaster монтаж мекунем. Просто ама KineMaster модай медроен як пустой проект создать мекунед, месозен. Баъд ҷои медиа браузер як фон мегиред. Просто фони сиёҳ мегирам. Вақтча дарозтар мекунед, камтар. Дарконесхаш. Аввалда меем ба слой. Баъд слойда ҳамо видеое ки бояд шумо дар дили телевизор монед, ҷои мултимедиаш мегиред. Видеое ки бояд дар телевизорда монем. Инаем буд. Размериш баъди телевизора мондан ба чен мекунед. Бо слой мекунед. Анаида ҳамо видеои телевизор ё ки бигем сурат футаж ки дар дили телевизор як ранги сабза, ин таи видеода ссилкаи як намунаш ҳастай. Скачат карда метавонед ҳамура мемонед. Озима инаем буд. Асос телевизор нам хеле видеои камтар калон менад, размери экран шава. Баъд ҳамаи видеои телевизора вибрат мекунед, инҷа поён мееда, световой ключ ҳамира давр мегиронед, худаш ранги сабз мобуд мешавад. Шумо инҷа бо метавонед ранги сабза интихоб кунед. Баъд ира окей мекунед. Баъд видеои хутона ки бояд дар дили телевизор бошад мегиреду ба рамкаи ҳамин телевизор туғри мекунед. Телевизор камтар як баррай. Хеле меша. Фикр мекунам ки тамом ҳамиқа корай як бор мебинем. Тамом ин ҳамиқа корай. Иси видеои нодакориро мегиред мепартоен ва видеоро сохранить мекунед. Як бор дига видеои тайёршудаи моро ҳатман бубинед. Салом, ин барномаи ахбор аст ва бо шумо дар студияи Исматилла Абдуллоев шӯхӣ кардам, просто ва интрои ахбор буд. Имрӯз ба шумо тарзи монтаж кардам ба монанди нами чихеле ки ӯзмаро дар дили телевизор дистен, ба монанди ҳамин монтажа ёд метавон ба программаи KineMaster бо телефони Android.